не ман намефурам фреб кунам. Мақсад аз ин ки вай фребам аслан ки хато накунем, агар ман пуштиша валлоҳи намегирам. Просто агар ҳамин хел бигирем, вай фребам накардааст. Вай яъне ки 100 одама шояд бурда бошад, намедонам чӣ қадар одама бурд. Ӯ одам ҳар сол чӣ қадар ҳамин ширкати моро перор бурда буд, хато накунам. 100 каса бурдан пеш баъди Иди Қурбон. ин ҳамин ширкати мо ӯ сол 20 кас 30 каса бурда буд. Пеши Иди Қурбон чӣ кор кардан? Рафтан ҳаҷи умрашо кардан, ҳатто падари худ ман буд. Ҳаҷи умрашо кардан, хонаҳо буданд, ёнбош кардан, вақти ҳаҷи фарзӣ шид, мақсад дур омадан, унҷо бо кори худшон надоранд. Ин фиребгарӣ нест, мисол мегӯем. Хай Арабистон қонунша гузошта, яъне гирифтан мо визаҳои арзун чӣ мегӯям, тари беҷикҳои арзун мегӯям, харидан ҳамин хел дур овардан ҳаҷ кардан. Имсола мардум хиёлшо ҳамин хела, ин на танҳо Қори Фаррухиҷа, мисоли гап фанхӯрд, бисёр одамо ширкатҳо ҳамин хел шидан. Алан хусус ширкати моро 8 одамо ҳамин хел шид. 18 кас бурда будем, 8таш ҳамин хел шид, 10 касша дур овардем. Аммо дар ин байн мисоли гап бурд 100 каса ки дур овардан натунист. Албатта месӯзӣ. Уҷа ё риска, ё бурд мекунӣ, ё мебарӣ, ё мебаранд. Тамом. Ба ҳамон хотир чӣ кор кард? Ҳай фан хӯрд, асосасно барқарор кунанд дар кор. Агар ки ман видеош мекунам, як бародар дига видеош мекуна, як бародар дига видеош мекуна, ҳамаи кор карда наметавонад. На суми шуморо дода наметавонад, на айморо, на як касе кара. Ба ҳамон хотир машиник ӯ одаме ки мекишаву бӯй мехӯрад, мегреза, мерава. Ба ҳамон хотир ин масъалаҳоро то ҳар касеро баъдиша дидӣ 100 бор навистум, намехонӣ ки ман навишта истодам бародари аз ин масъалаи Фаррух гап застам. Ака бобоҷон фаҳмидам ки не ки ҳаққи хато кунӣ надорад. ҳаҷ чиз серьёзни масъалаҳое бар ҳалқи худ мавсум шуд. Не бармегардонад бародари азиз, фақат сабр кардан дар кор. Шерои нар ман нафаҳмидам ишора бародари хандам. Як момент ҳаст ки мисол мегӯем, ҳамин мегӯ ки ман 100 каса мебарам, дар як ҷо кор мекунам, ай сари ҳар як қадамаш 1000 рубли мегирем. Мисол ай корти, ай ё не ай корти. Ту мебарӣ ҳамаро ай кисаи худ расход мекунӣ, ҷобаҷо мекунӣ, меоӣ ки кор намешавад. Ту уҷа месӯзӣ, мисоли гап. Агар ки ваям ҳамин хел шид сӯхт, навака ойра барқарор кардам ко, намедонам $20,000, $60,000, ман намедонам. Аммо ӯ байни худшон чӣ ҷангу ҷанҷоле гузашта, ишо намефаҳмам. Ба ҳамон хотир бародаро сабр кунед, ҳеҷ қарздорро накашдан, сабр кунед. Просто иҷа хаяк саросима аз ду ҷониб шидиям кадмеш байншо баҳс қарзи ман битӣ мекишам, хаяк гуани худшонам. Аммо фикри шахси ман ин ҳолатҳо, ман як ҳолат қарздори сахт шуда будам. Аллоҳ алҳамдулиллаҳ. ҳамин хел аст, вақте қарзи дори як кас ғамат натиҳад, давитат накунад ҳар тараф, кор мекунӣ 10,000 20,000 10,000 20,000 доданашо мегирӣ. вақте ғам метиҳад, ҳаррӯз занг на кор кардан мепурад, на сума дода метунӣ, мешавад ҷангу ҷанҷол.